салом алейкум, хуш омада ба канали Ройгон Авиа. Номи ман Қурбонали. Автобусои рейси 17 декабр 2024 автовокзали Котельники сафар мекунад. Хуҷанд, Регар, Душанбе. Барои бедокумент будан, барои багажо кадмои суми зиёдӣ гирифтага ҳамаша фаҳмондумтон. Барои печатои фаршивӣ дар граница як сутка места автобус. Ҳамаи мушкилоша гуфтумтон. Ягон саволо ҳаст? нафарое ки тамошо мекунед канали Ройгон Авиаро харидори билет мекунед, кӯдакакои майда ай 2 сола поён вообще мумкин нест ба автобус. Кӯдакаки майдака мебинед, хеле кӯдакои майдак ай сабаби шароит надоштан мераванд ба автобус. Агар шароит боша, ягон нафарое ки дилсӯз бошен, ғамхор бошен, дар комментариҳо худ нишонтӣ мекунем бисёртар, хеза бия ба Котельникира якҷоя сум мепартоем, кӯдакакоро ба самолёт рой мекунем. Варид дорум ки ҳастам хеле нафарое ки бисёртар дар комментария дилсӯзӣ мекунен. Ман дар автовокзали Котельники қарор дорум. Ҳар ҳафта рӯзои сешанбе ҷумъа рейс мешава. Мебиёен нафарое ки пул шароит дорен, якҷоя сарҷамъ мешем, сум мепартоем, билети самолёт мегирем, кӯдакакоро роҳӣ мекунем. Бошам хеле нафаро метавонем роҳӣ кунем, якҷоягӣ сарҷамъ мешем, роҳӣ мекунем. Барои бе документҳо гражданинои Россия, кадмое ки загранпаспорти Российской Федерация дорен, озод метавонед сафар кунед. Кадмое ки надорен заграни российский бе ягон сум. Бисёр шикоятҳо дар чанд автобус ман омадам дидум, гап задан ки 5000 монам мега мети. И дурӯғ ай, ягон каста ягон сум наметен. Паспорти российский внутренний доштагӣ метавонӣ ки билет харидорӣ кунӣ, заграни тоҷикӣ дорӣ, дар граница фақат заграни тоҷикида нишон метӣ. Ягон каса ягон сум наметӣ, бе тарс, бе шубҳа метавонӣ озод сафар кунӣ. Ягон кас ягон сум гирифт, метавонӣ ки муроҷиат кунед, сумтона бармегардонанд. Нафарое ки бе регистратсияен, частниен, регистратсия надорен, 5000 расход дора, яъне шофир ҷамъ мекунад. Нафарое ки работа хат кашидагиен, як моҳ срокш гузаштага 5000 ада расход мешава. Нафарое ки возвращение народи намегирен, заявление отдел да менависен, мебиёен, яъне справка отдел дорен, ягон каса ягон сум наметен. Бе заявление омаден, яъне 5000 ада расход мекунен. ҳама да фаҳмошӣ. Ягон саволо ҳаста бачо? ай тарафи автовокзали Котельники ягон дағалӣ боша, ягон камбудӣ боша, ай номи ҳамаи бачаҳо ман бахшиш мепурсам. номи ман Қурбонали. ҳамун нафаре ки хича живой нишон мета дар видео, ягон кас хича нишон намета. манам мебинем фақат. ман ай номи ҳамун ҳамаи бачаҳое ки мехарем, мебиёен ҳамин Котельники, фақат мебинем мана дар дохили автобус, дар любой автобус. ман ай номи ҳамаи бачаҳо бахшиш мепурсем, ягон камбудӣ боша, ягон гапи зиёдтӣ задагӣ бошантон, ягон нофаҳмиҳо шида боша. нафарое ки ай багаж сум зиёдтӣ додан, гирифтан сумошона, нафарое ки барои бедокумент биде, ҳамаша фаҳмоай, ҳамаша фаҳмондумтон. барои пересадка, барои задешка дар граница, ҳамаш фаҳмоай. пересадка Хуҷанд мерен, Хуҷанд пересадка мешава, мерен Регар, Регар Душанбе мебарантон. ҳамаш фаҳмошӣ. ягон саволо ҳаста? нест? ҳама дар роҳи сафед. худованд соқ саломат бара ба ватан бирасонатон.